сабадбофӣ яке аз ҳунарҳои мардумӣ мебошад ки таърихи чандин ҳазор сола дорад. Некрус ки хонандаи синфи нуҳум мебошад, дар баробари ҷавон буданаш боз ба омӯхтани ҳунарҳои мардумӣ шуғл дорад. Некрусҷон, шумо ин ҳунарро аз кӣ ёд гирифтед? аз устозам. Вақте ки устозам дар мактаб сабад мебофид, ман завқе пайдо кардам ва маълим баъди дарс сабад мебофидан ёд медоданд. Ман маълимам кади бисёр кор кардам ва ин сабадбофиё сабадҳои мардумӣ буфтан ёд гирифтам ва хеле завқи зиёд шавқ пайдо кардам. Ҳамин сабад аз кадом намуди дарахт омода мешавад? аз дарахтҳои маҷнунбет, тол ва дар фасли баҳор агар борики дароз бошад, аз ҳама қариб тамоми дарахтҳо мешавад. Албатта бинандагони гиромӣ, сабадбофӣ низ нозукиҳои худро дорад. Албатта бо як санъати махсус бофта мешавад ва хушбахтона имрӯз дар замони соҳибистиқлолӣ бо эҳё гардидани ҳамин гуна расму оинҳои миллии мо ҳамин ҳунарҳои мардумӣ дубора эҳё гардид ва имрӯз дар саросари кишвар аз ҷониби ҷавонон омӯхта мешавад.